салом алайкум бародарои канали интихоб теҷа мебошад. Инак ба тарзи арзон 1 рубл ба Тоҷикистон гап заданро мо дарёфт кардем. Метавонед видеоро то охиша тамошо кунед. Ҳама каса ба поотон ба дастотон бародаро полни лайк биҷиқе видеоро тамошо кунед то охира. Комментарияда ҳатман фикри худтонро бинависед. салом дӯстони азиз, бисёр савол мешавад ки чӣ тавр ба Тоҷикистон бо нархи арзон гап занем. имрӯз мо роҳи дигаре ярофтем барои баҳри шумо. хонагиёро мегӯем ки як вавилон симкарта мегиранд ва мо худ даромада аз Play Market приложение Мегагапро мезанем меёбем. Мегагап инами зарф Мегагап аст бародаро. вақти даромадем ма установӣ кардагим открит мекунем бародаро. вақте ки установӣ карден открит карден инҷа шаҳрош меброяд. шумо Тоҷикистон занг мезанед ва симкарта Тоҷикистон мехоҳед занед ва шумо Тоҷикистонро мехобед дар инҷо Таҷикистан ва 999 ҳамаш тагра шумо номери холия мезанед. мақсад вақти задем подтвердить мекунем бародаро. вақти подтвердить кардем ба Тоҷикистон код мерава бародаро. ҳамун симкартада код мерава. ӯ кода ба шумо метиҳанед ва инҷа мезанед кода, например чанд мебоша мезанед, ҳуй меша бародаро. айс интернет доранд надоранд фарқ надорад. айс метавонед 24 соат бо нархи арзон 1 рубл даже камтар гап занед. ба ҳазур ба шумо суҳбати озод бо хонагиё барори кор ба ҳама бошед. хона эҳтиёт кунед моҳоҷиро медрои занг мезанем лебои ширкат вавилон биплай ва дигар ширкатҳош 1 рубли мегиранд.